Салом алейкум ва раҳматуллоҳ, бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза, бародаро, говои семетала, гусалаҳои семетала, говои калона, говои майда, говои Шветсия аз бозори Қумсангира нархҳои беҳтаринанд. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо як дона лайк бижахед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед. Мо нархҳои ҳамин говорро гирифтагием, бародаро. Марҳамат, видеонаворро то охир тамошо кунед. Ҳамин як дона лайка фаромӯш накунед. Худо нигаҳбонтон боша, бародарои азиз. Бародаро, гови ҷӯшо 27 000 сомониш мега, 20 000, 21 000 сомонӣ бозор кайс ҳастеш. Дақиқан надодаис ҳастиш, бародаро. 15 литр шир дар як рӯз дора. Гусалаш сеюм гусалашай, буқачай, бародаро. Ҷугиён нав ҳамиҷа 21 000, 21 500-ш кайсам, бародаро, надодаис ҳастиш дақиқан. Гови ширдор 15 литр шир дар як рӯз дора. Номраи телефон чанда нака? 901 901 91 91 0018 0018. Ина, бародаро, занг занед, говахтон савдо кунед. Ина, бародаро, гови ҷӯшо, гусалаш ғанаҷина, дуюм гусалаш. Чанд ҳазорш худат мегӯ? Не, худа чанд? 11 000 сомониш мега, бародаро. 9000 бозор кайс ҳасташ, дақиқа додагиш нест. Дуюм гусалаш ғанаҷина, бародаро, гови ҷӯшо. Шир чанд қа дорад? Шир пугои бега 4-5 литр. 4-5 литр саҳар бегаҳ, бародаро, хас қатӣ ҳамиқа шир дорад, 4-5 литр дар як рӯз. 11 ҳазорш мега, дар 9000 надодаис ҳасташ. Сеюм гуса, дуюм гусалаш ё сеюм? Дуюм, дуюм гусалаш аст, бародаро. 900 18 16 08, бародаро, ина занг занед. Ина, бародаро, гови ҷӯшо 31 000 сомониш мега. И бозор ягон чӣ кайса сака? Бозор не, нав дровардем. Нав дровардагишам, бародаро, бозори чинак аст. Гови беҳтарин ай. И чанд гусала карги ай? Ду гусала кардаги, ду бахачаша. Ду гусала, дуюм гусалаш ҳамиҷай, бародаро, ду гусала кардаги. Дар як рӯз 20 литр саҳар бега шир дорад. Гови ҷӯшо. Бародаро, гови ҷӯшои беҳтарин 31 000 сомониш мега, оли бозори чӣ карди нестан. Еҷа гусалаҳош. Ҳамеша гусалаи ака? Не, гусалаша, бародаро. Иша чанд мега, ака? Ина ишам, бародаро, гови ҷӯшо 21 000 сомониш мега, пистунаш. Якум бачашая? Не, бародаро, якум гусалашая оли. И бозор ягон чӣ карда ка? Бозорда оли чӣ карди нестан. И шир чанд қайда шуд? Ширш 15 литр. Дар як рӯза саҳар бегаҳ, бародаро, 15 литр шир дорад. Пистун гусалаш ғинаҷина. Иш ба қачае, иш ғинаҷин, бародаро, якум гусалаша. Ё чанд? 93 190 чанд? 198 43, бародаро, говои беҳтарин. Иша 21 000 мега, иша 31 000. Занг занед, бо савдо мешавад. Ина, бародаро, инаи гусалаи сияҳ, пародаш арусонай чия интария, бародаро. И сияҳа чанд гуфти, ака? 16 000 сомониш мега. Яксола аёли 16 000 сомонӣ. Неи семеталаш бо қай семетал 13 000 сомонӣ ай. Сездаҳ ним, бародаро, бахшиш, 13 500 сомонӣ будааст. Иш чанд қай набоша? Бақача? Иш яксола як моҳа, иш дувнимоҳа, бародаро. Ина рақамҳо дар рӯи экран, занг занед, бо савдо мешавад. Ина, бародаро, гусалаш бақачай. Чандш мега? Чандш меге? 15 000 сомонӣ нархш. И бозор ягон чӣ кард? 14 бозорда 13 ним, 13, 14 ҳазор шкайса мега, дақиқан. И чандум гусалаш, ака? Якум гуза? Якум зоя, бародаро. Нав 10 рӯза шидаги гусалаш. Шир чанд қай дошта бошад? 8 литр. Саҳар бегаҳ, бародаро, 8 литр шир дорад. Номери телефон дорӣ, ака? Чанд? 938 31 31 81 91 81 91 ина бародаро занг занед бо савдо мешавад. Ина бародаро гови семетал дугми кардагия. Гови семетал дугми кардагия 35000 сомонӣ. 35 та гуфти боби 35000 сомониш мега. Ду та гусала дора. Наран ҳардуш? Ҳардуш бақачан бародаро. Ин бозор ягон чӣ кард боби? Чанд чӣ кард? 35 та. Бозор чанд чӣ кард боби? 35. 35 ҷои мешидаги шер мега. Боби бозор ягон чӣ кайсад? 27 500. Бозорда 27500 сомониш. 27500 сомониш кайсан бародаро, дақиқа додагиш нест. Ин шир чанд қай дора сар бега? Амиу мемакан бояд 5 та мегири иншоалло. Ин ҳардуш мемакан бу 5 литрига шир дора. На ҷушиш 10 та, не ки бу ҷушиш. Ина бародаро гови ҷушо шириш рехтаи сасай бисёрира ина. Чандш мега ака? 28 та мегӯ. 28000 сомониш мега. Бозор чанд шика? 21 нимиш кард, 20 ҳам кардам, 19 ҳам кардам, ҳар кар. 19 ҳам карданаш бародаро, 20000 ҳам карданаш, 21000 ҳам карданаш. Дақиқа додагиш нест. Гусалаш ба қачая? Чандум гусалаш ака? Сеюм. Сеюм гусала ая? Сеюм. Шир чанд ки шириш нешеса як. Шир шабине рехтаи сас бародаро. Чанд қа шир дора ака? 12 та дора. Саҳар бегаҳ? Саҳар бегаҳ бародаро. Саҳар бегаҳ 12 литр шир дора, бо гусалаш мехӯрад. Ина бародаро говшаю шира бине чӣ хел рехтаиса. Ина бародаро ими ҳамаш аяк ҳамин номрои дар рӯи экрана ҳами бародаран занг занед бо савдо мешавад. Ин нархоша гап мезанем. Ака ира чанд меге? 27000 сомонӣ гови ширдор. Яй 27000 сомонӣ ай гови ширдор. Бозор чанд чикар? 24. Бозорда 24000 сомониш кам бародаро додагиш нест. Ин чанд гусала кагия? Дуюм? Ду гусала кардагия бародаро. Шир чанд қай дора ака? Зиёд дора ай 10 та. Ай 10 литр бародаро зиёд шир дора. Ин 28. Ай рӯзи ҷумъа, ами рӯзи ҷумъа гусала кардагия, нав дурӯза шудагия гусалаш. Ҳол номаълум. Ишам гови ҷушо. Иш чанда ака? Инаи гови алаш 23000 сомонӣ. Пистунаш. Ира бозор чанд кард? Ҳеч накан, ира оли бозор ҳеч каги нест бародаро. Ина пистунаш. И чанд гусала кагиай? Ака и чанд гусала кагиай? И чанд гусала кагиай ака? Се оз бғизай, а? И бғизай бародаро. Чорумаш дар шикамаш, се та кагиай, чорумаш дар шикамаш. Иш чи ака? Ич хеле пародай гов. Гови семетал. И чанда ака? И чанда ака? 25000 сомониш мега бародаро. И бозор ягон чӣ кар ака? Бозор чанд чӣ кар? Бозорда 20000 сомониш гуфтайсан бародаро, дақиқа додагиш нест. И чанд гусала кагия? Сеюмша нав кардагия бародаро. Ду рӯз шида сеюмша карда. Бол маълум аст чанд қа шир дора? Саҳар бега 20 литр шир дора бародаро. Ишам гусала каги ака? Чандаи? Ай гови ҷушо 20000 сомониш мега бародаро. 20000 сомониш мега. Бозорда чӣ кайсанш хай. Номаълум чандиш кайсан бародаро. Ҳамаш я нарх ё ёш бародаро ҳамаш 20000-иян. Я ҳамаш якмзоян 20000 сомонӣ шумега. 1 2 3 4 та 20000 сомонӣ шумега. Хай бо савдо мешавад. Шира ака ё шир ай 10 та боло доран ё кам? Боло доран, ай 10 литр шир боло доран бародаро. Занг занед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо мешаванд. Ё ҳамаш як номра бародаро, ин номрош дар рӯи экрани шумо. Ина бародарои гови ала бағазай 25 000 сомониш мега. Тағои бозор ягон чӣ кайс аст? Тағори як баҳе бугу. 22 20 000 22 000 кайсан дақиқа додагиш нест, ба ҳами зоидана ками дигаш мондагия. Инаи ғанаҷини семетал бародаро 25 000 сомониш. Хоб, хоб, салом алайкум. 25 000, ира 35 000, 35 000 сомониш мега бародаро. Инам зоиданашда қариб омадагия. 35 000 сомонӣ. Инаишам ғанаҷина бародаро, ин семетал, ғанаҷини семетал 35 000 сомонӣ. Беҳад говои ғанаҷинои аҷоиб 35 000 сомонӣ шумега. Бо савдом. И бозор ёро ягон чӣ кард тағои? Бозор ягон чӣ кард? Ҳоли чӣ накард, а? Ҳоли нав овардаги шумо, бозори чӯкарди нест. 35 000 сомонӣ шумега. Ина бародаро, ғанаҷинои семетал. Бародаро гови. Гови бағаза яка? 4 моҳа бағазай бародаро. Чандиш мега яка? 15 000 сомониш мега 4 моҳа бағаз. Ози шир дора ба филма дай 4 моҳаги мешавад. Намеҷӯшеш. Бозор чанд чикар ака? Оли чикаги нестан, нав дуромадаги бародаро бозор дай чикаги нестан оли. Гови ала. Ягон гусала кагия бо? Чанда? Чорта кагия, панҷум шая? Да и дашкамаш бародаро чорум гусала шай. Гови бағаз. Ина бародаро, ина говам бағазай 7 моҳай. Чандиш меге? 13 000 сомониш. Ягон гусала кагия? Дуюм гусалаш дашкам шай, 13 000 сомониш мега бародаро, дуюм гусалаш дашкам шай. И бозор чанд чикар? Бозор 11 та. 11 та бозор кайсанаш. Ҳозирашда 5 литр саҳар бега шир дорад. Ина бародаро гови бағаз. Чандиш мегӯ яка? 14 000 мегӯ, бо савдо мешавад. 14 000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Бозор чиш кард? Ягон бозор 12 500 кард надодем. Бозорда 12 500 сомониш кард. Швед капаш меган 12 500 сомониш кардан. 10 рӯзга мега? 10-12 рӯзга бародаро ба зоидан шамодаги. Номро телефону чанд? 915 915 55 55 11 10 11 10 бародаро занг занед ина. И чанд гусала каги ака? Сеюм гусала шикам. Сеюм гусалаш дар шикам шай бародаро. Номро дар рӯи экран занг занед, бо савдо мешавад. Ина бародаро гови алай ҷушо. Чандиш мегӯ ака? 13 500 сомониш мега. Бозор чанд чикар ака? Бозорда 12, бозорда 12 000 сомониш кам бародаро. Додагиш нест бистумаш. Чандум гусалаш акаи? Чандум гусалаш? Дуюм гусалаш. Ғнаҷне бухача? Бухача, бухача я дуюм гусалаш бародаро. Дуюм гусалаша бародаро бухача. Шир чанд қай дора? Саҳар бегаҳ бародаро 7 литр шир дорад. Ина бародаро гови ҷушо. Ина бародаро гови ҷушо, гусалаш ғнаҷине 15 000 сомониш мега. Бистунаш. И бозор чанд чикар ака? Бозорда 13 000 сомониш кайсан бародаро. И чандум гусалаш боша? Дуюм зоя бародаро. Дуюм гусалашай. И шир чанд қай дора ака? Саҳар бегаҳ бародаро 6-7 литр шир дорад. Ина бародаро гови ҷушо гусалаш бухача яка ё ғнаҷин? Ғнаҷина ё? Гусалаш ғнаҷина бародаро. Чандиш мегӯй? Бозор чанд чика? Бо 13 000 сомониш мега. Бозорда 10 600 шкан. Дақиқа додагиш нест. Чандум гусалаш яка? Дуюм гусала, дуюм зояй 13 000 сомонӣ ина бародаро. Гови ҷушо. Шир чанд қай дора? Саҳар бегаҳ? Саҳар бегаҳ бародаро 6 литр шир дорад. Гови ҷӯшо. Бародаро гови ҷӯшо. Қача ё ғанаҷин? Гусалаш ғанаҷин. Чандиш мегӯй? 10,5 ҳазор сомониш мега. И бозор чандиш кард? Бозор да. 8500 сомониш кам бародаро. Чандум гусалаш яка? Якумзой бародаро. Ина гови ҷӯшо якумзой. Шир чанд қай дорад дар рӯз? 5-6 литр бародаро шир дорад. Якумзоя ина. Гови ҷӯшо. Раҳмат калон. Акайра чанд мегӯед? Салом алейкум. Ина бародаро гови ҷӯшо 12 000 сомониш мега. Гусалаш ғанаҷина я? Гусалаш ғанаҷина. И бозор чанд чикар ака? Бозор 96. Бозорда 9600 сомониш кард, додагиш нест. И шир чанд қайд дошта бошад? Саҳар бегаҳ? Саҳар бегаҳ бародаро 6 литр шир дорад. Гови ҷӯшо, гусалаш ғанаҷин. И чандум гусалаш бошад? Сеюм гусалаш ай бародаро. Гови ҷӯшо. Раҳмат калон ака. Акайра чанд мегӯе? Салом алейкум. Чандиш мегӯе? Ина гови ҷӯшоро бародаро 10 000 сомонӣ мега. Гусалаш ғанаҷина буқача ака? Буқача ё? 10,5 ҳазор сомониш мега буқачай. И бозор ягон нарх шикар ака? Бозорда 8700, 8800 шикайсан. Дақиқа додагиш нест. Чандум гусалаш ай гуси ака? Дуюма ё? Не, дуюм гусалаш ай бародаро. И шир чанд қай дошта бошад? 5-6. Саҳар бегаҳ бародаро 5-6 литр шир. Гови ҷӯшо. Ина бародаро аспи очабача 14 000 сомониш мега. Якум бачашай. Нарай бачаш ё модар? Нарай ё? Бачаш нарай бародаро, якум бачай. 14 000 сомониш мега. Не бачаш. Иёр ягон чикан тағои бозорда? Бозорда чанд? Бозорда ҳарча 11,5 ҳазор сомонӣ кайсан бародаро, дақиқан надодайс аз шуд. Аспи очабача 14 000 сомонӣ. 917 79 42 89. Ина бародаро занг занед, аспи очабача 14 000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Бародаро аспи фурӯшӣ. Дада чанд гуфти ака? 7000 сомониш мега аспа. И чанд сола? 8 моҳа ё? Бародаро 8 моҳа. Чанд фурӯхтӣ? 5800. Уш майдатар буд, 5800 фурӯхтиш бародаро. Аспҳои аҷоиб буд. 5000. Панҷ чандиш гуфти акайра? Айда 7000. Иш калонай бародаро 7000 сомониш мега ина. Биниш аспа. Ушома. Ина иш аспи ёш буд. Ира 5800 фурӯхт. 5800 сом нав савдо шид.